аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Садриддин Айнӣ. Таърихи инқилоби Бухоро. Баргардонанда ва мураттиб Раҳим Ҳошим. хотираҳоям дар бораи Аҳмад Махдум. соли 1310 ҳиҷрӣ ё 1885 мелодӣ буд. ман талабаи ҷавон дар Бухоро дар мадрасаи Мир Араб истиқомат доштам. Аҳмад Махдум дар ин мадраса ҳуҷрае дошт. баъзан ба ҳуҷрааш меомад. гоҳо шабҳо дар он ҷо монда, шабонгоҳ ба боми мадраса баромада ситораҳоро тарассуд ё дидбонӣ мекард. гирифтани моҳро пешакӣ хабар дода, худаш дар боми мадраса дар интизори сар шудани кусуф менишаст. Аҳмад Махдум марди болобаланду калакалон буд. бинобар ин ӯро Аҳмади Калам мегуфтанд. гарданаш андак борик ва дароз буд. бинобар ин сараш ҳама вақт ба як сум моил шуда меистод. вақти гап задан забонаш андак мегирифт ва хеле бо асабият гап мезад. вақти роҳ гаштан ба дасташ асо мегирифт. ҳайбату салобати зиёд дошт, ба ҳадде ки вақти дучор омадан бо вай чӣ дӯст ва чӣ душманаш бо эҳтироми тамом таъзим мекарданд. худаш ба касе илтифоти дурусте накарда, аз таъзиму эҳтиромкунандагон тағофул карда мегузашт. бори аввал фасли тобистон мавсими тутпазӣ буд, ки баъзе мударрисҳо ва муллоҳои пешқадам ба боғи Аҳмад Махдум ба тутхӯрӣ рафтанӣ шуданд. ман ҳам бо онҳо ҳамроҳ шуда рафтам. хизматгори Аҳмад Махдум меҳмонони нохондаро нағз қабул кард. туд афшонда овард ва баъд бо ширбиринҷ зиёфат кард. худи соҳибхона бемориашро баҳона карда ба назди меҳмонхона баромад. дар хонае ки мо нишаста будем, дар як гӯша дутор, танбур бар ин асбобҳои мусиқӣ ва дар як су ду кураи замин глобус меистод. муллоҳо вақти хӯрок хӯрдан ба кураҳо бо тааҷҷуб нигариста пичир карда дар бораи кофирии Аҳмад Махдум ба ҳамдигар чизҳое мегуфтанд. ман ҳам аз бехабарӣ ва бинобар ихлос ва эътиқоде ки ба муллоёни пешқадам доштам, ба ин гапҳо бовар карда Аҳмад Махдумро кофир гумон мекардам. моҳу солҳо гузаштанд ва соли 1314 ё 1889 Аҳмад Махдум аз дунё гузашт. агар фаромӯш накарда бошам, солҳои 1316 ё 17 ҳиҷрӣ буд. яке аз мухлисони Аҳмад Махдум, яке аз уламои тараққипарвари ҳозираи Бухоро, қозӣ Мирзо Муҳаммад Шарифи Садр, китоби Наводирулвақоеи Аҳмади Махдумро китобат кунонида, тасҳеҳ ва муқобилаи онро аз рӯи дастхати худи муаллиф ба ман ва ба шарикдарсам Абдувоҳиди Мунзим супорид. ба ин муносибат ман китобро аз аввал то охир хонда баромадам ва аз он лаззати зиёд гирифтам ва такрор хондам. баъд аз ин фаҳмидам ки чаро Аҳмад Махдумро кофир мегуфтанд. ӯ дар ин китоб муллоҳои расмиро бераҳмона танқид карда, фасоди байни умаро ва уламоро кушода, нуқсонҳои усулҳои дарс, беарзиш ва нодаркор будани аксари чизҳои дар мадраса хондашавандаро нотарсона навишта будааст. ана барои ҳамин ӯро кофир мегуфтанд. баъд аз ин кӣ будани Аҳмади Махдумро шинохтам ва назарам ба муллоҳо ва ба дарсҳои мехондагиам дигар шуд. хулоса дар сояи мутолиаи ин китоб дар фикрам тағйироте пайдо шуд. аз муосир ва мусоҳибони Аҳмад Махдум машҳуртарини касоне ки ба авзои Бухоро бо назари танқид нигоҳ мекарданд, соҳибкамолоне аз қабили Шариф Махдуми Муътасим, Исо Махдум, Иноят Махдум, Яҳьё Хоҷа, Қори Абдулмаҷиди Зуфунун, Молло Шарифи Соат ва Мирзо Сомӣ буданд. Шариф Махдум дар даври салтанати Амир Музаффар аз Бухоро гурехта дар Истанбул истиқомат мекард. Исо Махдум ва Иноят Махдум ҳам дар аҳди Амир Музаффар аз Бухоро гурехта, замони Абдулаҳад боз ба Бухоро баргашта бошанд ҳам, умрашон то охир дар гирифторӣ ба ғазаби Амир гузашт. Яҳьё Хоҷа ва Қори Абдулмаҷиди Зуфунун худро ба девонагӣ зада, дар либоси девонавор бисёр чиз ва рӯйдодҳоро ба хости дил танқид карда аз дунё гузаштанд. Домуло Шарифи Соат ривоҷе наёфта ба соатсозӣ умр гузаронида аз олам рафт.
мирзо азими сомӣ дар даври амир музаффар дар ҷанг бо русия дар сафҳои ҷанг ба сифати воқеънигор ҳозир будааст. баъд аз он ҳам дар аҳди музаффар ва абдулаҳад чанд соле ба дарбор муншигӣ карда, оқибат ба сабаби танқидгарияш дар айёми пиронсолагӣ аз дарбор ронда шуда, гуруснаву бараҳна ба як пора нон муҳтоҷ шуда мурда рафт. мирзо азим дар иншо ва таҳрир хеле моҳир ва аз воқеаҳои таърихӣ огоҳ буд. то охири умраш аз мутолиаи осори таърихӣ ҷудо нашуд. худаш низ осори таърихия, аз он ҷумла таърихи сулолаи манғитиёнро навишт. бархилофи таърихнависони кӯҳнаи дарборӣ, ҳақиқатҳои талхро аз касе натарсида кушоду ошкор ба қалам дод. инак бо таъсири ин қабил касон дар аввалҳои аҳди амир абулаҳад дар як доираи маҳдуд ҳам бошад, аломатҳои тайёрӣ ба инқилоби илмиву иҷтимоӣ зоҳир шудан гирифт. соли 1312 ҳиҷрӣ ё 1894 аз уламои Бухоро Домлои Икром ва Иваз ба Ҳиҷоз рафта омаданд. ин ду нафар аз сафари ҳаҷ чашмбаста рафта наомада, балки аз ин сафар хеле ибрат гирифта буданд. домло Иваз тарзи таълимашро як дараҷа ислоҳ карда, шарҳ ва ҳошияҳои бемаъниро аз ҷадвали дарси худ баровард. домло Икром амир, вазир, муфтӣ ва қозиҳо, уламо ва ҷадвалҳои дарсро рӯйрост танқид кардан гирифт. корҳои нодурусти молло ва муфтиҳоро дар маҷлисҳо фош карда ба рӯяшон мезад. ба ҳамин тариқ дар байни талаба ва уламо кам ҳам бошад ҳаяҷоне барангехт. сомиёни азиз, шумо пораеро аз китоби таърихи инқилоби Бухорои устод Садриддин Найнӣ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.